Имрӯз шаби Лайлатулқадр ифтор дар сеюм база бобои раис ташкилш кардагиай. Сатҳи назар нест ки вай дар Самара нест, лекин аз Тоҷикистонам телефон кард, ташкилш кард ки бародаро аз номи раиси ҷамъияти тоҷикони вилояти Самара Сайдасрор Давлатович як ифтор, ифторе ки ҳамаи бародаро, ҳамаи тоҷикони вилояти Самара кӯшиш кунед ки дар ҳамин ифтор иштирок кунад ва иншоалло дар ҳаққи ишон дуо мекунем ки тезтар бо ба вилояти Самараро баргарда ва инсонҳое ки мухолиф ҳастанд, инсонҳое ки зидди миллат ҳастанд ва намехоҳанд ки миллат инкишоф биёвад, миллат байни дигар миллатҳо равнақ биёвад, иншоалло ки инсонҳо мухолиф ҳастанд, инсонҳо на ба дини ислом қарибӣ доранд, на ба дини масеҳиёт. Барои ҳамин хотир ин инсонҳо иншоалло ки хор ва залил мегарданд. Бародари мо на Назифа, на Чирсуна, яке аз поварҳои пешқадами совхози ба номи Туркманистон, ин ҳами бародар повар, яке аз поварҳое ки на Назифа, на Чирсуна гуфтагия, ин ҳами ҳамуай. Не бародаре ки мебинӣ, ин бародар ученик, ученик ша, иншоалло соли дигар худам ош менам. Соли дигар иншоалло ки агар ки намрем, зинда бошем, ош хӯртанӣ мехӯрем. Бародаро ҳамаш ба интизори ифтор ҳастанд. Не бародар Давлат айноя ки ҷои ай Қамсангир, бародар аз саҳарӣ омадагӣ дар ҳамҷо дар хизмат ай. Иншоалло инҷа бародаро ҳастанд аз ҳамаи гӯшаву канори вилоятҳо ва аз ҳамаи гӯшаву канори Тоҷикистони азизамон. Мо алҳамдулиллоҳ ҳамамо дастаҷамъона як миллат ҳастем ва иншоалло ки парчами миллати тоҷикро дар арсаи байналмилалии дигар халқҳо ва дигар чиҳо мебардорем. Иншоалло мо парчамбардори миллати худмон ҳастем. Ин Толиб Давлатович аз саҳар аст ки бечора дар ҳамҷа дар хизматай. Иншоалло дай Билол акай Ҳайдар, агар бишносед, Билол Ҳайдарович яке аз бародарои азиз ки дар ҳамин шаҳри Самара, дар вилояти Самара, дар ҷамъияти тоҷикони вилояти Самара саҳмгузори асосии саҳмгузор ҳамин бародар аст. Ҳамин фундаменти ҷамъияти тоҷиконро бигӯем хато намекунем. Алло. Омадӣ? Инай бародари азизи мо, бародари Саймиддин 91 ки дар ҳамаи шабакаҳои иҷтимоӣ ва шабакаҳои Ютуб саҳмгузор ҳаст. Инаи бародар аз саҳар омадагӣ бечора дар хизмат аст. Ҳамидӣ, инаи бародар мо бисёр миннатдор ҳастем ки сатҳи назар нест ки подписчикот бисёранд, ин хел хоксорона рафтор мекунӣ дар ин ифтори ҷамъияти тоҷикони вилояти шаҳри Самара бо роҳбарии Сайдасрор Давлатович. Не бародаро, не бародар Яке аз асосгузору яке аз инсонҳое ки ваҳдати ҷамъияти тоҷикони вилояти Самара устувор инами одам аст. Яке аз старико гап занем, яке аз старешина, да. Паганяла Шуравӣ, номаш акай Шералӣ, Паганяла Шуравӣ. Иҷа ҳама. Ай бародари мо Суҳроб съёмка. Ай бародаро ина. Бозам гуфтаи ҳамун мардак. Инаи ош бародари азизи мо повори номри яги на Назифа на Черсуна. Асавоз Туркманистон, участка 1 май. Назифа на Черсуна.